байни ду кишвар. Фаъолияти мактабҳои русӣ мегуфтем ба анҷом расида ё ин ки не? Рӯйхати ҳамаи шаҳрҳо бубурӯя. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. Амрико визаи корӣ метиҳад, агар ки шумо дуруст заявкаша пур кунед. Барои пур кардани заявка номерои WhatsApp-да бинависонед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин дар боби муаллимони рус ва квота барои донишҷӯёни тоҷик суҳбат карданд. Яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сафари корӣ ба Федератсияи Русия сафар карда буданд. рӯзи 24 декабр дар шаҳри Санкт-Петербург сарварони ду кишвар Тоҷикистон ва Федератсияи Русия мулоқот намуданд. зимни ин вохӯрӣ дар боби афзоиши додугирифт байни ду кишвар, фаъолияти мактабҳои русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, квота барои донишҷӯёни тоҷик ва амният дар минтақа суҳбат карданд. Президенти Русия Владимир Путин аз афзоиши тиҷорат байни ду кишвар изҳори қаноатмандӣ намуда суҳбатро ба самти маориф бурданд. таъкид карданд ки барои таҳсили донишҷӯёни тоҷикистонӣ дар мактабҳои Русия ҳамасола то 1000 квота ҷудо карда шуда, минбаъд ин шумора боз ҳам бештар хоҳад шуд. яъне ки дар ин суҳбате ки байни ду президент баргузор гардид, президенти Федератсияи Русия инчунин гуфт ки барои нафарҳое ки дар Федератсияи Русия таҳсил кардан мехоҳанд, ҳамасола квота ҷудо карда мешавад ва дар солҳои оянда қайд карда гуфтанд ки ин квотаҳо боз ҳам зиёдтар мешавад. мавзӯи асосии марказии суҳбат фаъолияти мактабҳои русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва фиристодани омӯзгорон аз Федератсияи Русия буд. ёдрас мешавем ки дирӯз, яъне 24 декабр, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади вохӯрӣ бо Владимир Путин ва ширкат дар нишасти ғайрирасмии сарони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Русия сафар карда буданд. дар соли 2025 нави раёсати ин созмон ба ҷумҳурии Тоҷикистон мегзарад. акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. ягон нафари шумо документ надошта бошед ва хоҳед ки границаи Қазоқистон сафар кунед, номерошон мебуроя, ҳатман занг занед, аз номи мо қатишон суҳбат кунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар бораи призофи тирамоҳӣ мегуфтед, ба анҷом расида ё ин ки не? бародари азиз, имрӯз пагаҳ боз дар моҳи апрел призофи баҳорӣ сар мешавад. субҳон нависонда: ассалому алайкум ака, як бори дигар савола такрор мепурсам. ҷавоби аниқ нагирифтам. ВНЖ дорум, 7 моҳ шид, мегум дар паспорти Россия биспорам. меган қабул намекунем. қонун барои споридан барои шаҳрвандии Тоҷикистон набиромадай дар ВНЖ ё ки РВП ё паспорти Россия 7 моҳ шид бародар. меган дар соли навда қонун мебурояд. бародари азиз, ами як бор ма ба саволи ту ҷавоб додам ва гуфтам ки агар бугӯй ки тоҷикон наметавонанд паспорт гирифта, ин гап хатое. чхеле ки пештар буд, ам хеле метавонем паспортона гирифта бигирем. як нафари дигар нависондаe ки скорости YouTube дар Россия 6 шидай. бале 6 шидагие дар баъзе ҷош намедуроя, умуман махкам шидагие бигем, агар хато намекунем. як нафари дигар нависондаe: салом акаи Сорбон, баъди соли нав рейсо арзон мешавад? Москва Душанбе. илтимос ҷавобша бигем. ҳамасола пеш аз соли нав дар назар мераса болоравии ана ҳамин нархҳо ва баъди соли нав боз арзонтар мешавад. Амонулло нависондаe: салом акаи Сорбон, яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? не, нафарое ки як фарзанданд аз даъват ба хизмат озод мебошад. як нафари дигар нависондаe: нархи патент биромад. Москва 8900. тамоми шаҳрҳо шоли нав биромадаe, ба ҳамин хотир мо интизор шудастем ки рӯйхати ҳамаи шаҳрҳо бубуроя ва баъд як видео кунему ҳамаша ба маълумоти шумо бирасонем. бародари азиз, як нафари дигар нависондаe: салом Сорбон бародар, ягон нарушение надошта бошӣ, паспорта ному фамилията алиш кунӣ, дар аэропорт проблема мешавад. сабаби иваз кардани ному фамилията ту дар таможни контрол фаҳмонда бутонӣ, агар намешава проблема. ҳамун паспорти пештарата ба чӣ хотир иваз кардагӣ, ягон сабабҳои запрет нарушенӣ набошад, вероятност камае ки проблема нашавад. як нафари дигар нависондаe: салом акаи Сорбон, дар бораи таможни Союз бигем. дар таможни даромад қариб ки 4-5 видео кардагием. дар ҳамин бора ҳамаша фаҳмондагием ки ягон қарор, ягон информатсияи нав дар ин бора нест. бародаро давлат нависондаe: ассалому алайкум ака, ҳамин саволи мара ответ медодем. аз аллатая корона қарзм Россия рафтаниям.
ҳамин дар аэропорт проблема мешава ё ин ки не. насупоридани қарз баъзан ҳолатҳое мешавад ки сабаби запрет шидани шумо мешавад. мисол аз Россия ба Тоҷикистон омадан ё ки аз Тоҷикистон ба Россия сафар кардан. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. дар бораи никоҳи хешу таборӣ мумкина духтари тағоюта бигирӣ. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, агар тибқи кодекси оила ба назар бигирем, қайд карда шудагӣ аст ки никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад. дар инҷа дохил мешавад мисол духтари тағоӣ, духтари хола ва дигари дигар касҳо. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. нархи нишондиҳанда боло рафтае мегӯям. ростае? бале, аз соли 2025 аллакай боло меравад ва чанд намуди ҷаримаҳо, пардохти мақсад чеки банкҳо низ нарху навошон боло меравад ва боз худо хоста боша якта видео мекунем, чизои заруриша барои шумо ҳамаша мефаҳмонем. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. савол бошад дар комментария бинависонед. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.